салом духтаро, шаби ҳаматон бахайр. Чхеле ки мебинед, ман як посилка гирифтам аз як подписчики ман будааст. Ба ман ҳамин хел посилка равон кардан, то ки ман камакак дар бораи кори вайҳо ба шумо маълумот диҳам. Вайҳо бошанд дар компания Avon кор мекунанд, аллакай координатор шудагиянд. Хостанд ки ман камтарак реклама кунам дар бораи кори ҳамино. Чихеле ки медонед, ман худам дар компания Faberlic кор мекунам ва ин хоҳараки мо дар компания Avon кор мекунанд. Ба ман ҳамин хел тӯҳфаҳо равон карданд. Касоне ки хоҳишманди кор кардан бошад дар компания Avon, ман номери телефонаша дар экран мемонам. Дар омада нависен, кадоми хоҳишманд бошад, агар нависен, ба шумо ҳар яки корашонро маълумот медиҳанд. ҳамин хел духтаро, касоне ки хоҳишманди кори Faberlic бошад, ба ман нависед. Касоне ки кори Avon бошад, ба ҳамин хоҳари мо нависед. номерашона мемонам духтаро. Касоне ки хоҳишманд бошад, дар оянд хоҳараки моро дастгирӣ кунед. раҳмат ҳаматонда духтаро, ки бо мо ҳастед. як бори дигар салом духтаро, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. ман бо шумо ҳастам духтаро, бо дубора омадам. чихеле ки медонед, ман чанд қабуд видео накардам ва хостам аввали видеоамро аз ҳамин хел хабари хуш ба шумо гӯям. чихеле ки мебинед, ман загранпаспортман гирифтам. афсус ки мо Тоҷикистон рафтан наметонем. чихеле ки медонед, вазъиятҳо безеб шуда истоданд, касалиҳо беҳад бисёранд. барои ҳамин аку ҳеҷ кор намекунад, ин солаш дам меистему. худо хоста бошад, ба розиги худованд солҳои оянда агар насиби рафтан дошта бошем, мурам бад меравем ба ватанҳои худамон. мактаби кӯдакорам сар шуд, барои ҳамин аку ин солаш дам меистем духтаро. магазин дар омадем якбора, барои кӯдака гуфтем як дучи харид кунем. камтарак ҳамин хел барои кӯдака харидем. ҳамин хел чизои хонада дар кор буд. ман ҳамин як ҳафта пас ҳамин хел кӯдак дар рафта ҳамин хел питани мехарам, то тамом шуда наша. ман бисёр мегам ки бачаи ман аппетит надорад, фақат ҳамин хел йогурт, пюре, ҳамин хел чизо метиҳам. намедонам ки чи ба ин кӯдак кай ягончи хӯрак мешуда бошад. ҳамин интизор ҳастам. витаминҳо бисёр додам, мултитапс витамини нақс буд, аз вай додам, ҳеҷ фоида накардак. барои ҳамин хел додан мегирам. ҳаминоям хатия бихӯрад, шикамаш сер мешад. хулоса хай духтаро, ман иншалло ки боз видео кардан мегирам, дар канала мепартоям. ҳама вақт бо шумо ҳастам. ба ҳаматон раҳмат духтаро, ки ҳар як лаҳза ҳам бошад маро мепурсед, куҷо шуден апа гуфта, куҷо шуден апа у хоҳар, яки як бора ҳар дутон гум шуден. духтаро, ҳаматонда раҳмат мегӯм, аз ҳаматон миннатдор ҳастам. аммо ҳамҷо аз он су вақте ки заграна гирифтем, магазино даромада чизои дар кори мо нагирифтем. ҳамин хел кӯдакода яктаи басаношка гирифтам. маъқул шуд кӯдакода, баъд гирифтам ҳаво гарм гуфта. ҳар сол рости басаношка он қадар намегирифтам, фақат кроссовки, кети. ҳамин хел ин сол беҳад гарми бад шуд, кӯдако худашон хостанд ки басаношка гирем. ин хел басаношкаи духтараки, инам 580 рубл ҳамин хел гирифтам, а бачама бошад 600 рубл гирифтам. магазини питёшка дорем, дюйметаш ҷои либосо ҳастай. ҳамин хел либосоаш беҳад арзонай. чихел гум ҳамин чихеле ки садавода ҳаст, ҳамин ҷои модан ҳамин хел магазин нархуш ҳамин хел вори. просто камтар вибраш камтару баъд размераша ёфта наметонӣ. имрӯз самбуса мекунем. ҳадатара гуфтам ҳамина вай кунам, зуволаша гирифтаму тунук кардам. анамин хел сливични масла карди ма вай кардам, зуволашта шакидам. вақти ҳамин сливични масла карди кунам, беҳад вай мешада, резона ки хуш шурӯъ мешад, ҳадаҳа шавад гуфтам. як бора ҳам абед мекунем, ҳам ушун мекунем. ё аллакай соат қариб 5 шуда истодааст. ман рафта магазино харид кардам, боз рафта аз Faberlic закази худама гирифтам. барои ҳамин дер шуд, ина кардам. бо камтарак дигар хӯрок кати бақлаҷону картошка ҳамин хел барои шавҳарама кардам. беҳад нағз мебинанд. мо самбуса мехӯрему, бо бегоние бошад ужин бад мекунем. ин ҳамин хел самбусаҳои мо омаданд, беҳад резонак, ҳамин хел ба маззаи хушрӯъ.
беҳад неким ҷӯшай. Мегӯяд дар алов пухта бошӣ. Самбусаи хушрӯй ба мазза омадан. имрӯз ман закаси худамам нишон медиҳам. Ман камтарак аз Faberlic харид карда будам. Аз ин серияи корейский серия гуфтагӣ бар ин ман гирифтам, беҳад таъриф кардан. Якташ пена, якташ тоник ва дигаш как скраббори. Бо яктай дига патчи гирифтам. Ин барои живот ва талии гуфтагӣ патчи ҳастай. Ин фоида мекунад, отзивош нағз баромадагиай. Касоне ки хоҳанд ки мехел ишкамошон камтар нест шаванд, ин курс дорад. Ами ба курсош кунед, агар 1 моҳ ҳатъяби 2 моҳ кунед, иншалло ки фоидаи нағз мебиёрад. Ман просто як бор барои проба гирифтам. Ман ҳамин пенаву чизои вая барои проблемни кожа гуфтан. Ман мегуфтам ки чизе ки хӯрам намедонам, а чизи аллергия мебароду таъсири ман пурям хел донача мешад. Доначаи майдачада. Вая мегирифтам, тез қоқ мекарду, лекин вай гирифтаги ман хел гум пӯсти ман хушки бад мекард. Вая Avon харида будам. Ва ба маслиҳат пурсидам ай духтаро, гуфтан ҳамин нағзай, ҳамин гир як бор истифода бар. Ва як тараф мондамо аз Faberlic харидам, барои ки бисёр чизи ман аз Faberlic ҳастай. Чихеле ки медонед, ман худам кор мекунам. Алҳамдулиллоҳ ки ман уже командаи худама дорам, даже зарплатаҳои нағза мегирам. Чихел гум ба мо ҳамон зарплатае мегирифтаги мо кифоя аст. Аку ин хел пул ҳеҷ вақт камӣ надорад. Алҳамдулиллоҳ ки шӯи моам мехӯронанд, мепӯшонанд, пулашон дар ҳамаи чизи мо мерасаду, лекин зарплатаи худи одам дигар. Чизе ки хоҳӣ ба хости худат мехарӣ. Барои ҳамин духтаро хоҳишманд бошед, нависемада. Духтаро яке пахлава хостанд, кӯдако саросима будам, натонистам рецептша ба шумо нишон додан. Иншалло ки як рӯз ҳамин хел пахлава карда ба шумо нишон медиҳам, то ки касоне ки наметонанд ёд гирен. Беҳад рецепташ нағз, ранги хел варақин бар ин мебиёд, хушрӯ мебиёд. Имрӯза ҳамин қадар влоги мо буд. Хайр духтаро.